29 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавзеи сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо раванди бунёди токзори нав шинос шуда дар маросими ба истифода додани хати оби полезӣ иштирок намуданд. Хати оби полезӣ бо насби муҳаррикҳои нав аз канали якуми Сомғор ба ин мавзеъ оварда шудааст. Иқдоми обёрии заминҳои мавзеи Сомғор бо мақсади истифодаи пурсамару мақсадноки заминҳо аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд амалӣ гардид. Ин раванд барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани қитъаҳои нав, пешгирӣ аз шӯршавии заминҳо, барқарор ва бунёди боғу токзорҳои замонавӣ мусоидати фаъол хоҳад кард. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки зиёда аз 22 000 гектар заминҳои корами ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тариқи пойгоҳҳои обкашии барқӣ бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. Дар ноҳия дар маҷмӯъ 33 пойгоҳи обкашӣ мавҷуд аст ки калонтарини он шабакаи обрасони Хоҷабахирғон ва Сомғор ба ҳисоб меравад. Пойгоҳи обкашии Сомғор 1 ки аз соли 1960 инҷониб фаъолият дорад, дорои 8 агрегати обрасон мебошад. тавассути ин пойгоҳ зиёда аз 6 000 гектар заминҳои деҳоти ба номи Дадабой Холматов ва деҳоти ба номи Исмоил обёрӣ гардида барои таъмиру омодасозии он ба мавсими кишту кор ҳамасола маблағҳои зарурӣ ҷудо карда мешавад. дар давоми 2 соли охир бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҷиҳати беҳтар намудани вазъи обрасонӣ барои пойгоҳи обкашии Сомғор 1 4 муҳаррики нави агрегат харидорӣ карда шудааст. дар ҳоли ҳозир 5 агрегати ин пойгоҳ дар ҳолати корӣ қарор дошта, ҳар яки он дар 1 сония 1700 метри мукааб оби полезӣ интиқол медиҳад. хати оби полезӣ ки дар хоҷагии деҳқонии Бориҷон Боймирзоев ба истифода дода шуд, аз пойгоҳи обкашии Сомғор 1 сарчашма мегирад, тариқи канали якуми ин пойгоҳ обёрӣ карда мешавад. аз нав кардани муҳаррикҳои барқи ин пойгоҳи обкашӣ аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокими давлати вилоят маблағгузорӣ карда шудааст. соли гузашта барои харидорӣ намудани 2 муҳаррики барқи 2000 киловатта маблағгузорӣ карда шуд, васф карда шуд ва соли 2023 бошад боз 2 агрегати дигар харидорӣ карда шуд ки ҳоло 4 агрегати нав насб карда шудааст, фаъолият карда истодааст. дар натиҷаи солҳои бисёр истифода бурдани муҳаррикҳои барқи дастгоҳи обкашӣ хеле фарсуда шуда буданд. якчанд заминҳо ба пуррагӣ обёрӣ карда мешуд. мана ҳоли бо баробари мана соли гузашта ва ин сол дар натиҷаи харидорӣ кардану насб шудани ҳамин муҳаррикҳои барқӣ мо метавонем то 6 000 гектар заминро ба пуррагӣ бо об таъмин намоем. ҷиҳати таъмири пойгоҳи обкашӣ Фарҳод 3, Юбилейни 1, Юбилейни 2, инчунин ба номи Қоиров дар ин ҷо ҳам аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокими давлати вилоят маблағгузорӣ шуда умуман 8 агрегати нав бо харидорӣ карда васл насб карда шуда истодааст. сипас президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз токзори нави хоҷагии деҳқонӣ ба номи Боирҷон Боймирзоев ки дар масоҳати 15 гектар дар асоси таҷрибаи ангурпарварони шаҳри Турсунзода ба тарзи хавозавӣ бунёд гардидааст шинос шуданд. дар вилояти Суғд бунёди токзорҳои нав бо истифода аз таҷрибаи ангурпарварони шаҳри Турсунзода дар асоси дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, дар давоми 4 соли оянда танҳо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бештар аз 2000 гектар токзори хавозавӣ ки барои хоҷагидорон нисбат ба дигар роҳу усулҳои парвариш ин тарзи кор самаровару сердаромад аст, бунёд карда мешавад. дар вилоят танҳо дар давоми соли равон бо усули хавозавӣ бунёд намудани 500 гектар токзори нав ба нақша гирифта шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки рафти бунёди токзори нав бо назардошти тамоми меъёрҳои аграрӣ ва ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба хусусан бо иштироки ангурпарварони номдори шаҳри Турсунзода амалӣ карда шавад. дар токзори нави хоҷагии деҳқонӣ ба номи Боирҷон Боймирзоев то имрӯз 4200 бех ниҳоли ангур, асосан навъҳои серҳосилу ба содирот нигаронидашуда шинонида шудааст ва хоҷагидорон ният доранд ки масоҳати боғи ангурро ба 100 гектар расонанд. барои амалӣ намудани ин иқдом қаблан мутахассисони соҳаи боғдории вилояти Суғд ба шаҳри Турсунзода рафта таҷрибаи бои ангурпарваронро аз худ карданд. ҳамзамон роҳбарону саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ватан ва боғи сомони
шаҳри Турсунзода, ки дар парваришу истеҳсоли ангур таҷрибаи ғанӣ доранд, дар вилояти Суғд, хусусан ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, чандин маротиба роҳу усулҳои бунёди токзорҳои хавозавиро амалан ба кишоварзон нишон доданд. ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир амалан хубтару беҳтар омӯхтани нозукиҳои бунёди токзор буда, бо ин восита барқарор ва васеъ кардани боғоти ангур дар вилоят мебошад. истифодаи босамари таҷрибаи мазкур имкон медиҳад, ки дар оянда истеҳсоли ангур зиёд гардида, содироти он ба хориҷи мамлакат бештар карда шавад. ниҳоли ангур низ аз хоҷагиҳои токпарварии шаҳри Турсунзода дастрас карда шудааст. дар хоҷагии мо анамин 36 гектар ангурзор соли 1960 бунёд шудагӣ буд. хосилнакиш паст буд. як гектараш 3-4 тонна мегифтем. токзори наве ки мо аз нав бунёд кардем ба тарзи ҳавзавӣ аз 1 гектараш то 60 тонна ҳосил гирифтан мумкин. сифаташ баланд, бозорбоб, харидоргир содират кардан мумкин аст. мутахассисони шаҳри Турсунзода, амин Немат Хоҷӣ, писари Камол Хоҷӣ омда ҳамаша нишон додам ва чӣ хел кардан дар кор, чӣ хел нигоҳ бин кардан дар кор, чӣ хел бардоштан дар кор, чӣ хел намин симҳои кашидан дар кор, ҳамаша нишон дода, маслиҳат дода рафтам. оянда ва таслим гирифтем ки ҳамин мондагии замина қариб ки бо 20 гектар замина ба тарзи ҳавозавии токзор бунёд мекунем. ҳоло дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 3000 гектар токзор мавҷуд мебошад. баҳри таъмини иҷрои дастуру супоришҳои паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барои таъмин шудани яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, ин таъмин намудани амнияти озуқаворӣ, имрӯз кишоварзони нови Бобоҷон Ғафуров тасмим гирифтаанд ки бо усули нав токи ҳавозавӣ бунёд намоянд ва имрӯз токи ҳавозавӣ манфиати он дар он мебошад ки ҳосилнокӣ баланд дорад, яъне барои деҳқон фоидаовар мебошад. бунёди токҳои ҳавозавӣ дар заминаи токҳои кӯҳнае ки солҳои 60-70 бунёд шуда буд, дар заминаи ҳамун токҳои солҳои пешина бунёд шуда истодааст. умуман дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 3000 гектар токзор мавҷуд мебошад ки барои дар соли 2023 аллакай дар майдони 16 гектар барқарорсозии токзор ва 3 гектар бунёди токзор иҷро шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо хоҷагидорон бо назардошти вазъи кунунии ҷаҳони муосир, аз ҷумла норасоии маводи ғизоӣ дар баъзе аз кишварҳои дунё таъкид намуданд, ки ҷиҳати истифодаи мақсадноку бо мавриди заминҳои дар ихтиёр дошта ва бо ин роҳ афзоиш додани ҳаҷми солонаи истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шавад. ёдовар бояд шуд, ки дар вилояти Суғд бештар аз 13000 гектар токзори наву анъанавӣ мавҷуд буда, дар соли 2022 деҳқонон наздики 50000 тонна ангур истеҳсол намуданд.